салом бародарони азиз, охири ин қисса хеле ҷолиб аст. То охир тамошо кунед ва бубинед ки тоҷик бо тоҷики худ чӣ кор кард. Охири ин қисса бисёриҳоро ба ҳайрат андохт. барои одамоне ки шавҳат гум карданд, иммунитеташон паст шудааст, фарзанд надоранд, аҳми дороҳо истеъмол карданд, бастанд, малҳамбандӣ карданд, шифо ёфтанд. Дороҳои табобатии мо барои фишори хун, бефарзандӣ, саратон, зоб, асаб, сарияз, бемориҳои меъдаву рӯда ва дигар бемориҳо мебошанд. банда нависанда, шоир ва узви таибои байналмилал, узви рӯзноманигорони Иттиҳоди Шӯравӣ мебошам. дар давоми умри зиёда ман зиёда аз 21 китоб навистам. шумо фақат занг занед, мо доруро бурдан мерасонем. бурда расонидан дар шаҳри Душанбе бепул. Русия, ошхонаи лаззат. дар дари даромад лавҳаи требуйтса офитсиант часпонда шудааст. ҳар сари чанд рӯз нафаре даромада дар бораи чӣ гунагии шароити кори пешхизматӣ пурсон мешавад. чанд рӯз қабл ҷавони ғайрируси зебо ва хушсару либосе хоҳиши ба кори пешхизматӣ қабул шуданро намуд. аз чеҳрааш маълум буд ки аз мардуми Осиёи Миёна аст. вақте номашро пурсидам, гуфт Парвиз. ба тоҷикӣ гузаштаму гуфтам тоҷикӣ? гуфт ҳа, аз Душанбе. гуфтам тоҷикӣ ҳарф задан гир. аммо ӯ забони тоҷикиаш коста шуда буду бештар бо забони русӣ ҳарф мезад. анкетаи қабул ба корро ба пешаш гузоштам. ҳама суолҳоро тез ҷавоб навишт. зимни суҳбат қайд намуд ки ӯ пешхизмати моҳир аст ва кори худро ба дараҷаи аъло иҷро менамояд. барояш таъкид намудам ки бояд ҳуҷҷатгузорият хуб бошад, чунки моро ФМС тафтиш мекунад. гуфт шиносномаи русӣ дорад. гуфтам бисёр хуб ва рақами телефонашро гирифтам ва ваъда додам ки ба ӯ занг мезанем ва аз пагоҳ метавонад ба кор барояд. ҳисси ҳаммиллатӣ ғолиб омаду ӯро то назди дари даромад гусел намудам. сарошпаз ки як лаҳзаи гуфтушуниди моро шунида буд, зимни гусел намудани меҳмон ба ман пешниҳод намуд ки чаро ӯро то фардо мегузоред. бигузор аз ҳозир корро оғоз намояд. имрӯз меҳмон бисёртар аст. ин пешниҳодро барояш кардам, розӣ шуд ва ба кор шурӯъ кард. ба ҳамкорон ӯро шинос кардам. ҳамчун ҳамшаҳрӣ хеле таърифаш намудам. вақте ба кор оғоз намуд, бемуҳобо дар кори худ хело ҳам моҳир буданашро тасдиқ намуд. вақте ки қаҳваи хуштаъм тайёр менамуд, вақте бо як даст 3 зарфи хӯрокро мебурд, вақте ки ба меҳмонон дар бораи меню моҳирона ҳарф мезад, ҳама ҳамкорон дар тааҷҷуб буданд. тамизкори ошхона гуфт: вот это талант, вот это профессионализм. сарошпаз мегуфт: шеф, инро ҳатман ба кор қабул кунед. ба дил гуфтам: худоро шукр, ҳамин гуна пешхизмат мехостам, акнун ёфтам. ба ҳамкорон бо як ифтихори хоссае иброз намудам ки он же мой земляк, все мои земляки талантливые. вақти рӯзакушоӣ фаро расиду бо бародарам ва якчанд бачаҳои дигар ба ифтор кардан оғоз намудем. сари дастархон дигар бачаҳо низ корманди навро таъриф менамуданд. аз ҳар тараф суҳбат оғоз шуд. чанде нагузашта нохост ҳис намудам Парвиз камнамо аст ва дар толор наменамояд. аз тарафи утоқи ошпазон садои сарошпаз меомад ки Парвиз, хӯрокҳоро гиред ки хунук мешаванд. якчанд бор аллакай садои сарошпаз шунида шуд. аз дилам андешае гузашт ва аз сари дастархон хеста ба толор баромадам. на дар якум ва на дар дуюм толор Парвиз намудор набуд. ба утоқи ошпазҳо рафтам, он ҷо ҳам набуд. фикр кардам шояд сигоркашӣ баромада бошад. ба берун баромадам. дар ҳар гӯша ӯро ҷустам, набуд. саросема омада хазина, яъне кассаро хабар гирифтам. дар қутии хазина ба ғайр аз якчанд 100 рублаю 50 рубла ва чанд тини зардак дигар чизе набуд. тамоми пули савдои он рӯза ба қавле ба яғмо рафтаанд. аз пешхизмати дуввум, Кристина, ки барояш таъкид намуда будам ки ин одам ҳанӯз корманди мо нест, калиди хазина ба ту вогузор карда мешавад, эҳтиёт бош. пурсидам ки пулҳои хазина куҷо шуданд? Парвиз куҷост? бечора духтарак ба хазинаи холишуда нигариста рангу рӯяш парид ва ба ҷустуҷӯи Парвиз баромад. аммо ӯро наёфта ба гиристан оғоз намуд. бо овози гирьяолуд мегуфт ки «Вы же говорили, что он ваш земляк. Вы же столько хвалили его. Я думала, что он не такой.
یا پاوریلیمو همه کارگران و قسمی از مهمانان آشخانه از حادثه رخ داده آگاه شدند. من خیلی ناراحت گشتم. در کرسی نشسته به اندیشه رفتم. هیچ باورم نمی آمد که او دزد بوده است. یک چند مشتریان دائمی آشخانه که از ملت چچن هستند و در تالار از حادثه رخ داده آگاه شدند آمده تسکین می بخشیدند که ничего, всякое в жизни случается, брат. Кто он по нации? Забонам намегашт. ҳамшаҳриям гӯям ё тоҷӣ гӯям. Бархе аз кормандон ба сӯям нигариста гӯё бо забони хомӯшӣ мегуфтанд. Вот вам твой земляк. Вот какой у него талант. Тамизкори ошхона мегуфт: маҳзун нашавед. ин пулҳои дуздидашударо шумо боз меёбед. вале Парвез аз ин зиёд аз даст медиҳад. аммо тамизкори мо намедонист ки ман барои пул маҳзун нестам. من از آن محزون بودم که ای کاش او تاجیک نمیبود و همشهری من نمیشد. اگر قصه به شما پسند آمد لطفاً دکمه لایک رو زیر کرده به کانال آبونه شوید. این داروی هفتگیاه برای بیماری های عضوهای مردانه پرستاتید میگویند. امروز برای کسلی های معده، روده، گرده، خصوصا عصب. داروهای طبابتی ما برای فشار خون، بفرزندی، سرطان، ذوب، عصب، پسوریاس، بیماری های معده و روده و دیگر بیماری ها می باشند. هر یک چیزی که ما میفهمیم از آن دسترس چیزی که آن گل گیاهی است در وطن عزیزمون تاجیکستان عزیز پرورش کرده می شود. در کوه و بیابان های تاجیکستان می روید. از همه بهترین است. شما فقط زنگ زنید، ما دارو رو بردن می رسانیم. برده رساندن در شهر دوشنبه بی پول.